ай духиҳои дубайскиай анво вақсумаш ҳам коробкаҳошон хубай, ҳам дизайнои рӯшон бисёр хушрӯайда. Ашшабаб фақат, масалан анти фақат, женско ҳаётӣ чанд намудай. Аналабиял дизайношон бисёр хушрӯайда. Масалан нигоҳ кунед, дуруношонам хеле, коробкаҳошонам хушрӯай. Асад мужской ҳаятӣ бо намудош. Инаи баъзиҳошон бо инаи чизошон қатияй, спрейошон қатияй. Инаишам спрейш қатияй женский. Шанел. Молекула аст. Авентус. Савач. Дирҳам. Духи дирҳам ки меган намеояд. Скорпиой инаи шайкай. Шайк 70. Баъд бо ина инвектус масалан инаишам флора. Нима духиҳои дубайскиян.